агар шумо манро мепурсен ай куҷо ман тоҷикиро медонам, ман ба шумо ҳамин савол метиҳам. Ҷавоб метиҳам. ҷавоб. ҳамаш фикр мекунад ки ман домод ай Тоҷикистон дорам ё шавҳар ай Тоҷикистон дорам. Не, ин дурӯғ. Ман дугуна. Акнун аллакай вай апа барои ман шуд. Хухар ё апа дигар фарқаш нест. Вот. Мо аз курси якум дугуна шудем дар як донишгоҳ, дар як хобгоҳ, дар медицинский университет. И дар курси якум ман аз вай пурсидам, чхел спасибо мешавад. Вай ба ман гуфт, рахмат мешавад. И ба ман шавқовар шуд. Чел ин чӣ ном дорад, ин чӣ ном дорад. Ҳамин хел ман забони шумо ба ёд гирифтам. Тамом, саломат бошед.